дар шароити тағйири иқлим кадом роҳу восита метавонад таъсири гармшавиро коҳиш диҳад. барои кам нашудани оби чашмаву дарёҳо ва ҳавзаи пиряхҳо то андозае монеъ гардад. истеҳсоли оксиген дар табиат ба қадри кофӣ бошаду газҳои гулхонаӣ ва карбонро фурӯ барад. алҳол ягона василаи наҷоти сайёра ва гуногунии олами биологӣ бевосита марбут ба дарахту ҷангал, яъне зиёд намудани ҳудуди он буда, дар ин самт дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 ва барномаи давлатии кабудизоркунӣ то соли 2040 ва стратегияи миллии кишвари сабз қабул гардиданд, ки дар ин давра бояд дар ҳудуди мамлакат зиёда аз 2 миллиард ниҳол шинонда ва парвариш ёбад. имрӯзҳо ташкилоти муассисаи системаи агентӣ асосан парвариши писта, саксаул ва дарахту бутҳои ороиширо дар шакли решаи пӯшида васеъ баро монда истодаанд. дигар масъала ин ҷорӣ намудани усулҳои нав дар идоракунии ҷангал, васеъ ҷорӣ намудани усули идоракунии муштараки ҷангал, ҷалби аҳолии маҳаллӣ дар идоракунии ҷангал ба воситаи дар доираи шартномаи муштарак амалӣ карда мешавад. дигар масъалае ки вобаста ба тағйирёбии иқлим хеле муҳим мебошад, ин истифода намудани дарахту бутҳои гуногун дар парвариши дар корҳои бунёд барқароркунии ҷангал. дар солҳои пеш асосан намудҳои дарахту бутҳои истифода мегузаштанд ки муҳимияти иқтисодӣ доштанд. бо назардошти раванди тағйирёбии иқлим, имрӯзҳо дар ташкилоти муассисаи системаи агентӣ истифодаи намудҳои гуногуни дарахту бутҳо, махсусан дарахту бутҳои эндемикии маҳаллии Тоҷикистон васеъ истифода бурда мешавад, ки дар раванди тағйирёбии иқлим ҷангалҳое ки аз намудҳои гуногуни дарахту бутҳо иборатанд ва махсусан эндемикӣ иборат мебошанд, ба раванди тағйирёбии иқлим беҳтар мутобиқ мешаванд. истифодаи намудҳои гуногуни дарахту бутҳои аз ҷиҳати муҳимияти экологӣ дошта, парвариши онҳо дар ташкилоти муассисаи системаи агентӣ дар ниҳолхонаи хурди муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ва корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии ниҳолпарварӣ васеъ баро монда шуда истодааст. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 268 намуди дарахту бутҳои эндемикӣ мерӯянд ва истифодаи васеъи онҳо дар корҳои бунёду барқароркунии ҷангал дар раванди тағйирёбии иқлим хеле муҳим мебошад. тибқи барномаи рушди соҳаи ҷангал то соли 2026 дар назди муассисаҳои давлатии хоҷагии ҷангал бояд дар масоҳати 1080 гектар ниҳолхонаҳои нав бунёд карда шавад, ки имкони парвариши 10 миллион бех дарахтони ороишию мевадиҳанда, сӯзани барг ва махсусан пиставу бодом ва саксаулро фароҳам меорад. зеро тибқи барномаҳои давлатӣ бояд ҳамасола то 150 миллион навъҳои гуногуни дарахт дар ҳудуди ҷангалзорҳо, водиҳо ва доманакӯҳо шинонда шавад. чӣ тавре бармеояд? барои татбиқи нақшаҳои мазкур пеш аз ҳама ба таври кофӣ фаъолият намудани ниҳолхонаҳои нав басо зарур буда, аз ҷониби дигар мутобиқ будани он ба шароити маҳал вобаста ба иқлим низ зарур аст. дар майдони ниҳолпарварии муассисаи давлатии хоҷагии ҷангалии ноҳияи Деваштич, ки ҳамагӣ 3-4 соли охир бунёд карда шудааст, ба ин масъала мутахассисон диққати ҷиддӣ медиҳанд. 1 сол қабл аз ниҳолхонаи мазкур ба ноҳияи кӯҳистони Масчо 20 000 бех бодоми талх пешниҳод карда шуд, ки алҳол сабзиши мӯътадил дорад. масоҳати ҷангалзори ноҳияи Деваштич 56 000 гектарро ташкил намуда, барои бунёд ва барқарорсозии он ба қадри кофӣ ниҳоли дарахтони ороишию сӯзани барг ва мевадиҳанда мавҷуд мебошад. соли 2024 10 гектар бунёд, 30 гектар барқарор кардем. ҳамагӣ 40 гектар бунёди барқарор мо шуд. аз ҳамин ниҳолхонаи ҳаминҷо бурда дар минтақаҳои ҷангалпарварӣ шинонда бунёди барқарори ҷангалро иҷро карда истодем. ҳозир дар ин ниҳолхонаи мо тӯи шарқӣ, арчи ардач, шумтол, хуч, қарағоҷ мавҷуд мебошад, ки дар буду ҳавои ноҳияи Деваштич хеле мусоидат кард. дар инҷо аз ҳисоби
дар ниҳолхона ба хандакҳо аз ҳисоби тухмиш корида дар ин ҷо кӯчат карда ҳамин ҷо боду ҳавои ҳамин ҷо мувофиқат карда ба минтақаҳои кӯҳӣ мешинонем. ҳаракат мекунем мо ки як кӯчат кардан кити сабзонем локин баъзе ба боду ҳаво мусоидат мекунад. Боду ҳавое ки сарша баъзе мисол об додан дар кор ва я рафта нигоҳубин парвариши вай меҳнат кардан дар кор ки вақте мешавад ки боду ҳаво мусоидат намекунад аз нав соли оянда барқарор менамоем. ҳамун ҷое ки мо бунёд кардем марҳила ба марҳила ниҳолое ки хуш шудааст ай ҳамин ниҳолхона бурдишинонда барқарор менамоем. айни ҳол муассисаи давлатии хоҷагии ҷангалии ноҳияи деваштич тибқи талаботи барномаи давлатии рушди соҳаи ҷангал барои дастрас намудани 5 гектар замини обӣ ба мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия муроҷиат намудааст ки дар сурати ҳаллу фасл гардидани масъалаи мазкур имкони парвариши даҳо ҳазор ниҳоли навъҳои гуногуни дарахт фароҳам мешавад ки дар ин самт мутахассисон таҷрибаи кофӣ доранд. ҳамчунин дар майдонҳои барқароршаванда ва бунёдшаванда чаронидани чорвоҳ қатъиян манъ мебошад ки ҷангалпарварону нозирон дар ин кор масъул мебошанд. аз ҷониби дигар худи аҳолӣ ва чорводорон низ вобаста ба аҳамияти ҳифзи ҷангал дар шароити таъсири иқлим бояд масъулият эҳсос намоянд. худбарқароршавии ҷангал аз тухми ҳамун арчаҳои зарафшонии туркистонӣ мешавад ҳамасола. дар он ҷо дар ҳамун мавзеъҳо мо барои афзоиши арчаҳои нав худбарқароршаванда чаронини чорворо манъ мекунем. дар соли 2024 30 гектар ҷангал барқарор кардем. сол ба сол барқарор шудан гирад табиат зебо мешавад, пур мешавад, эрози замина медорад, аз сел нигоҳ медорад. ҳудуди мазкур макони аслии популятсияи арчаи зарафшонӣ ва туркистонӣ дар ҷумҳурӣ ба шумор рафта дар ноҳияи шаҳристон бо мақсади ҳифзу таҳкими ҷангалзор корҳои зиёде амалӣ гардонида мешавад. ҷангалҳои ҷумҳурии тоҷикистон асосан аз арчазорҳо иборат мебошанд ки дар қаторкӯҳи зарафшон ва қаторкӯҳи туркистон дар марзи маъмурии ноҳияҳои айнӣ шаҳри панҷакент, ноҳияи шаҳристон ва деваштич асосан ҷойгир мебошанд. ҷангалҳои арчазор дар ҷумҳурии тоҷикистон се намуд арчаи маҳаллӣ мерӯяд, эндемикӣ ҳаст: арчаи зарафшонӣ, арчаи нимдоирашакл ва арчаи туркистонӣ. вобаста ба ҳифзу нигаҳдории арчазорҳо мақомоти хоҷагии ҷангал дар якҷоягӣ ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳиё корҳои назаррасо ба анҷом мерасонанд. инчунин маврид ба қайд аст ки дар ҳудуди ноҳияи айнӣ ду парваришгоҳи табиии давлатӣ, парваришгоҳи табиии давлатии искандаркӯл ва парваришгоҳи табиии давлатии орион, дар марзи маъмурии ноҳияи шаҳристон парваришгоҳи табиии давлатии дараи сабз фаъолият менамоянд ки фаъолияти онҳо махсусан ба ҳифзу нигаҳдории ҳамин арчазорҳо равона карда шудааст. ҳамчунин дар доираи ҷалби бахши хусусӣ дар ҳудуди ноҳияи айнӣ ташкили шикоргоҳи сайди фалғар ташкил карда шуда дар соли 2023. дар ҳудуди ноҳияи шаҳристон парваришгоҳи шаҳристон бо ҷалби бахши хусусӣ ва шикоргоҳҳо ташкил карда шуданд ки ба ҳифзу нигаҳдорӣ ва истифодаи устувори захираҳои ҳайвоноти шикорӣ ва фаъолияти онҳо равона карда шудааст. дар давраи фаъолияти худ парваришгоҳҳои табиии давлатӣ фаъолияти худро дар асоси нақшаҳои идоракунӣ ки аз ҷониби мақоми идоракунӣ яъне агентии хоҷагии ҷангал тасдиқ карда мешаванд ба роҳ мемонанд ва ҳамасола ва фаъолияти онҳо ҳамин самт равона гардидааст. намои ҷангалзори ҳудуди шаҳристон бозгӯи табиати зебои мамлакат буда барои гузарондани корҳои илмии таҷрибавӣ басо мувофиқ мебошад. аз ҷониби дигар ҳифзу таҳкими ин сарвати табиӣ хеле муҳим буда масоҳати қариб 150 000 гектарро ташкил медиҳад. ҷангалзорҳои мо асосаш ҷангалзорҳои табииро ташкил медиҳад. дар ҷангалзорҳои табииро ташкил мо фақат дар заминҳои ҳамвори заминҳои ғайрикишоварзӣ бунёди ҷангалзорҳоро аз ҳисоби ҳамин тухмиҳои арчаи зарафшонӣ ҷамъоварӣ карда
در نیالخانه داریم. نیالخانه خردی مؤسسه فعالیت میکند که در اون همین مطابق اقلیم تخم ارچه زرافشانی، ترکستانی و ساور پرورش میکنیم. بعد در زمین های غیر جنگل برده، غیر کشاورزی که در استحصال کشاورزی استحصال نمیشود، استفاده برده نمیشود، بنیاد جنگل میگذارونیم. حدود جنگلزاری ناحیه‌های شهرستان، کوهستان ماسچو، دیوشتیج و عینی که در آن صدها دریا و چشمه‌ها تشکل می‌یابد، در پاپولیاسیای طبیعی حیوانات نادر، پرنده و درختان گوناگون، سوزن برگ و میوه‌دهنده یابایی نقش مهمی می‌گذارد. از این رو در مؤسسه دولتی خواجگی جنگلی ناحیه عینی تصمیم گرفتند که نقشه برقرار و بنیاد جنگلزار را همه‌ساله تا 100 گکتار رسانند. баҳри дар амал татбиқ намудани барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардидааст, як қатор корҳои судманд ба роҳ монда шудааст. аз он ҷумла аз худ кардани заминҳои нав, барои корҳои бунёду барқарорсозии ҷангал, ташкили ниҳолхонаи хурд дар назди муассисаи давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи айнӣ, як қатор корҳоро мо ба анҷом расондем. соли ҷорӣ аз ҷониби муассисаи давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи айнӣ ва бо дастгирии шарикони рушд дар ҳудуди муассисаи давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи айнӣ корҳои бунёду барқарорсозии ҷангал гузаронда шуд. аз он ҷумла корҳои бунёди ҷангал дар масоҳати 45 гектар гузаронда шуд ва корҳои барқарорсозии ҷангал бошад ҳам дар майдони зиёда аз 65 гектар гузаронда шуд ки қисман ба пуррагӣ таворабандӣ карда шудааст. ҳамасола дар аксари масоҳаҳои хоҷагии ҷангали ҷумҳурӣ нақшаи пешбинишавандаи бунёду барқарорсозии ҷангал аз 10 то 40 гектарро ташкил медиҳад, ки тибқи талаботи стратегияи миллии кишвари сабз бояд шурӯъ аз соли 2025 ба маротиб рақамҳои мазкур афзоиш ёбанд. масъалаи бунёди ниҳолхонаҳои нав маҳз амалишавии нақшаҳои навро дар бар мегирад, ки бояд сохторҳои марбута, махсусан агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои иҷрои он омода бошад. дар ҳақиқат чӣ тавре ки коршиносо муайян намуданд, ҷумҳурии тоҷикистон махсусан ҷангалҳои он аз таъсири раванди тағйирёбии иқлим хеле осебпазир мебошанд. вобаста ба ин мақомоти хоҷагии ҷангал як қатор тадбирҳоро ҷиҳати мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим амалӣ намуда истодааст. аз ҷумла дар таъмин намудани корҳои бунёду барқароркунии ҷангалҳо бо ниёлҳо, яъне гузаштан аз сатҳи минтақавӣ ба сатҳи маҳаллӣ. ин чӣ маъно дорад? дар гузашта дар ташкилоти муассисаи системаи агентӣ 5 корхонаи воҳиди давлатӣ ниёлпарварӣ фаъолият менамуданд, ки онҳо дар ҳар як минтақаи ҷумҳурӣ ҷойгир буда вобаста ба ҳамон минтақа корхонаҳои хоҷагии ҷангалро бо ниёлҳо таъмин менамуданд. дар раванди тағйирёбии иқлим гузаштан аз сатҳи минтақавӣ ба сатҳи маҳаллӣ, яъне ташкил кардани ниёлхонаҳои хурд дар назди ҳар як муассисаи хоҷагии ҷангал ба он мусоидат менамояд, ки хароҷотҳо барои кашонидани ниёлҳо, инчунин баро мондани парвариши ниёлҳое ки дар амин маҳал мутобиқ мебошанд, мусоидат менамояд. дуюм масъала ин истифодаи усулҳои нав дар парвариши ниёлҳо. дар гузашта ниёлҳо дар шароити замини кушод парвариш карда мешуданд. имрӯз ташкилоти муассисаҳои хоҷагии ҷангал истифодаи усулҳои нав, яъне дар шакли решаи пӯшида парвариш намудани ниёлҳоро ба роҳ монда истодааст, ки дар халтачаҳои полиэтиленӣ, ки ин ба самаранок истифода бурдани замин ва натиҷаи назаррас додани корҳои бунёду барқароркунии ҷангал мусоидат менамояд. пажӯҳишҳои солҳои охир аз ҷониби олимон собит намуд, ки маҳз татбиқи барномаҳои давлатӣ дар самти таҳкими ҳифзи муҳити зист шароит фароҳам овардааст, ки саршумори ҳайвоноти нодир дар мамлакат зиёд гардад, ки омили аслии он дар зиёд гардидани масоҳати ҷангалзор мебошад. барои расидан ба иқтисодиёти сабз, барои гирифтани пешрои
тағйирёбии иқлим барои гирифтани пешрои садамаҳои экологӣ ва ҳодисаҳои нохуши ногаҳонӣ, шинондани 2 миллиард дарахтони гуногун. Агар мо чунин модулҳоро дар заминҳои нимбиёбону биёбон, дар заминҳои нимтеппаву талутеппо ҷойгир кунем, ин як дастоварди беназир дониста мешавад, ки барои захира кардани об, барои гирифтани пеши роҳи селҳое, ки аз Тоҷикистон ҳамасола фаъол мешаванд ва ҳазорҳо миллионҳо тонна хобро шуста мебаранд, пеши роҳи онҳо гирифта мешавад. Ҳамчунин мо хуб медонем, ки ҳамасола қариби 64 километри кубӣ оби мо ташаккул меёбад, аз ин ки қариб 55,000 километри кубӣ он баромада меравад. Дар ҳолате ки мо агар ин дарахтонро шинонем, дар натиҷа нигоҳ доштани бухоршавии об, нигоҳ доштани баромадани рафтани боришот дар Тоҷикистон эмин дошта мешавад. Дар натиҷа худи 95-96% чашмҳое ки аз байн рафтанд, чашмаҳо пайдо мешавад. Чашмҳоеро дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз байн рафтанд, бо назар дошти он ки он марғзорҳо, он чаванзорҳо, он бешназорҳое ки буданд, онҳо аз байн ки рафтанд дар баробари. Дар воқеъ агар мо гирем, агар 45 ё 50 ноҳияҳои ҷумҳуриро гирем, агар ба ҳисоби миёна ҳар як ноҳия ба ҳисоби миёна агар аз 300 то 400 ҳазор шинонад ва таъмини нигоҳубини онро таъмин кунад, ин метавонад ки Тоҷикистонро дар ояндаи наздик бо растаниҳои хурдани боб, бо растаниҳои масалан қаннодӣ таъминкунанда аз он чормағз, бодом, писта, хуч, санҷид, дулона, оличабандак, мисол олу болу, себ, шафтол ва инам имконият аст, ки мо метавонем корхонаҳои хурду бузургро барои коркарди онҳо, барои масалан гирем ба роҳ мондани таъминоти аҳолӣ ба маҳсулоти худӣ. Масалан имрӯза мо бинем, ки маҳсулотҳои шарбатие, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешавад, бештари онҳо таъм ва маззаи хуб надоранд. Дар ҳоле ки агар мо чунин системаҳоро фаъол гардонем, шинондани растаниҳои масалан гирем себҳои ширин, себҳои пахтасеб, себҳои масалан гирем ки бармаҳал пухта мерасиданд, ё ки оличаҳои даштӣ, ё ин ки санҷид, ё дулона, ё ин ки масалан гирем бодоми талхак мегӯянд. Инҳо метавонанд ки барои соҳаи тандурустӣ, барои соҳаи кишоварзӣ, барои соҳаи хоҷагии қишлоқ, барои соҳаи ҷангалпарварӣ нақши калидӣ кунанд, ки имконияти дар оянда дар Тоҷикистон зиёд кардани захираи обӣ, зиёд кардани масалан гирем чашмаҳо, солим нигоҳ доштани кӯлҳо ба миён меояд, ҳамчунин солим нигоҳ доштани дарёҳо, кандашавии дарёҳо аз байн рафта мешавад. табиати зебо ҷавшану сипари замину осмон аст. ҳамаи таъсири техногенӣ, моддаҳои заҳрдори атмосферӣ то гармии хунукиҳоро дарахту ҷангал дар худ ҳазм мекунад, то ки инсоният шоиста зиндагӣ намояд. дар ин сурат ҳифзу таҳкими он ҳамаҷониба зарур буд.